ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас аз ҳад сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. бародарони азиз, подписчикони азизу гироми қадр, мо айни ҳол қарор дорем дар ноҳияи Рашт, дар яке аз лабҳои дарёи ки моро аз оби ошомиданӣ ва қувваи барқ таъмин мекардаги дарёи ба номи Сурхоб қарор дорем. анами дарёи Сурхобе бародарони азиз, подписчикони азиз, як таи лайка дареғ надоре. баҳри шумо мо якта навор мекунем камтар ай манзараҳои зебои Тоҷикистони азизамон пешкаш шумо медавонем. анами ҳозир айни ҳол мо қарорем дар лаби дарёи Сурхоб. о ҳозир зимистонаи кама иб як гланиш анами ҷадо омадестад. ай ӯ тараф болотар бо як шохҳои дигар рафтестад. хулоса ки инами дарёро хушди тамошо кунед чӣ хел ҷой базеб. инамо дар ҳамаи пеши ов даем, инами лави дайрон даем. чӣ хел ов рафтаиста шафарро тамошо кунед. валлай ова бибинед. анами хел ов майда метавонад ки тамоми Тоҷикистони азизро ай оби ошомиданӣ ва гесои моро ҳами ов пур мекунад, обамбоҳои моро. иншоалло ки ин ёрам як неъматҳои парвардигоранд. ҳами як ду рӯз шид камтар боришо шуданд, об камтар дайро шуда, якани об бениҳоят кам буд аз дар ҳамаҷода. анаи тарафда қишлоқҳое ки ай ӯ тарафи ов мегӯянд, инҷо қишлоқам бародарони азиз. беҳад ҷойҳои хушманзара, кӯҳҳо барф доранд, ҳама барфпӯшанд. мо дар як хела пастӣ лави дарёем ки қишлоқҳо хела баланданд. ай ҷои мо инами ҳамаш қишлоқанд. анами қишлоқи ҳозир мо ба навор гирифта ҳастем. ками кам 2 километр 2.5 километр ай мо дуранд. мо дар навор пеш овардем. кӯҳҳо ҳама барфанд, кӯҳҳо хела ай мо дуранд. инами ов беҳад ҷое ҳаст ки асаби инсонро ором мекардаги манзараҳоанд. як овозе дорад ки камтар дар лави ҳами дарё мешинӣ, асабот ором мешавад. бародарони азиз, моро як бародари қадрдон ба тӯй даъват кард. ба ҳамин ноҳияи Рашт омадем аз вилояти Хатлон аз шаҳри Бухтар. лекин мо ҳаракат кардем ки баҳри шумо ирӯз якта наворе кунем ки ай манзараҳои Тоҷикистон пешкаш шумо гардонем. ана мебинам қишлоқи Калон будаем ки ҳозир мо камтар наворро пеш меорем. боло кӯҳай барфай, ҳамаи кӯҳ болошон барфай. қишлоқа хеле ҳамҷа як 5-6 километр болотар аэропорти ноҳияи Рашт мешавад. мо ай район камтар поёнтар қарор дорем. 13 километр поён ай район қарор дорем. мошалло валлай ова тамошо кунед, кайф мебарем. мо дар ҳамин лави ов пеши шаки ов даем. як ҷойҳае ки беҳад ҷои хушбода, ҳавои тоза. ёрам навор ба майдан метавонад калон ов. кам дилет ба тарс ҳамеша дар пешаш бошӣ, тезрави ов дар. як чанд солои пеш анами ов дарҳо анами борае ки ҳозир мо камтар наворро пеш меорем, анами ҷада мерафт. хела ов лави борара зада и тараф омада. хела намси зада омада ист ов. як сол як тарафа мешува мебарад, як сол як тарафа мешува мебарад. хулоса ки нами лави дайрои Сурхоб. бародарони азиз, як таи лайка баҳри ҳамин навори мо дареғ надоре. касе ки чӣ фикр ақидае дорад, фикр ақидашон дар зери комментария бинависа. бародарони азиз, сухана хубша бинависен. сухани нек гуфтан садақаи. аз сухани бад ягон кас хирсандам намешавад. баъди сухани бад айдани инсон мебурад, худаш ҳамон инсон ба гапи гуфтагиш пушаймониро мекунад. иншоалло ҳар як сухани неке ки мо мегем, иншоалло ки дили як кас хирсанд мешавад, аҷру савобам дорад. инам наворҳои морам баҳри шумо бародарон аст ки як ҷои хушбодаҳо, як манзараҳои зебои Тоҷикистони азизро тамошо кунед.
мо иншоалло ки худо насиб карда шуд дар ояндаҳои ба кадом минтақаи Тоҷикистон сафарам кунем, хоб ба меҳмониё ё ба сайру сайёҳат тамошорам ки рафтем, иншоалло ки яккам тарнавор мекунем ай куҷое ки боша. Баъзе бародарони азизи мо ҳамаи минтақаи Тоҷикистонро намедонанд. Шахсан худам тарафи Бадахшон рафтагӣ нестам, Хуҷанд рафтам, Бадахшон нарафтам. Минтақаҳое ҳастанд ки мо надидем худ монандаи Тоҷикистонро. Ҳамин хоҳиши мо ҳамин ки худованд моро насиб кунад ки ҳамаи минтақаи Тоҷикистони азизамонро бигардем ба то вақти буданонат кам кам тамошо кунем, ай ватани азизмон бохабар шавем ки чӣ минтақаҳо чӣ манзараҳои хубе дорад. Худованд насиб шуд дар насиби мо бошад. Як хоҳиши хубтар дорам ки худованд насиб карда бошад, ҳамин Муъминобод дар сари Хосура ҷое ки бисёр чашмасорои хуб дорад, ана ҳамаро тамошо кардан мехоҳам. Худованд насиб карда бошад, ай баҳори ҳам тарафҳо тамошо меравем. Иншоалло бурем ин тарафҳоро ҳам бибинем ки Тоҷикистони мо беҳад ватани хубай хушбодаҳавай. Иншоалло ҳам Киистоно мо беҳад бо беҳтарин ҷоам. Мо шахсан худмон истиқоматкунандаи шаҳри Бохтарем. Не ки тарафҳои Киистон беҳтарин ҷо будастанд, ҷои природаи хуби хуб доштаастанд, бодаҳои наз ки иншоалло ки нафаскашӣ дигар мешавад. Вақте инсоне ки минтақаҳои гармӣ меояд, тарафҳои хушбодаҳо, тарафҳои ховарӣ мебурад, тарафҳои шуробод меравад, беҳад бодаҳои тозае доранд ки нафас мекашӣ, ҳамон нафас кашидагӣ худат истироҳат мекунӣ. Иншоалло ки ҳам бодаҳои хубе дорад Тоҷикистони мо ки чанд қе ки бигӯй бодаҳои нағз дорад. Подписчикони азиз, дар ҳамин ҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. Худованд дуо мекунем ки ҳамаи бародарои ғариби мусофири моро ки дар ғарибӣ мусофиратанд, барори кор баракат дар касбу кор, ҳаёти зиндагиро рӯзишон насиб гардона, омадани дидори падару модар, зану фарзандонашонам насиб гардона. То наворҳои оянда худоҳофиз. Бародарони азиз, касе ки дар канали мо меҳмонад, подписатсия кунед, поделитсия кунед, яктаи лайкка дариғ надоред. Ба ҳамаи шумо сарбаландӣ, хонобудиро насиб рӯзӣ гардонад Парвардигор. То наворҳои оянда худоҳофиз.